ثبت موسیقی در موج موسیر. замона алишид ҳаёти нав ба ғами ту тоқат мекардам то динара намона дар дил ҳичи мегум ай дилам рав набудани ӯ каме дар дил қиинтара яке бинам нест шид ҳеҷ ҷоно кофта намон чӣ ба дар дилам нести э беимон намон ман ёди ту кардам фикри озодӣ дама марам дар раи худам бинам озодӣ дана чӣ бадам азид ҳама ман чӣ ғам дар дил дорам ишқ бас ман дар ишқ бадӣ дорам марам одам будам о марам дил дорам месӯзонда ғамат мара фикри озодӣ дорам ҳамихе ғамат мерафт ман озодам ту озодӣ ман хурсандам баҳри ту фаҳмондан ки шодӣ ёдам мекунӣ ҳар рӯз ту дигар нахӯр афсӯс ҷудоӣ шуд байни мо ай ту мерам дигаро сабаби азоб додан ту танҳо бо ту бо ғам ман бе ту хурсанд дар дил мон то хаалла омадам мезеба сухтани аввалам чошид барои ёрӣ рафтам чанд сатро эҷод шид ман ёд кардам ханда тагиря кардана зурид дарди аввалам гумай сабабу шайма дурид манам мехостум бихиозӣ мехом ай дил рава ту мерай майли давай ғами мара нахӯр гирья накун ту қаҳр э бедил лайли беимони сархӯр май ту чӣ мехом надонам дардорам ман хурсандам баҳры ту хушбахтӣ механдӣ пас шидай қаҳры ту дар раҳи худу тамом ошиқӣ тамом хотираҳотам бурдӣ ягон чӣ намон ёдам мекунӣ ҳар рӯз ту дигар нахӯр афсӯс ҷудоӣ шуд байни мо ай ту мерам дигаро